چه خیلی که میدونین ترکیه برای شهروندان جمهوری تاجیکستان در حال حاضر نفرانی که برای سنه 5 آگوست سال 2024 یگان مشکلی نمیشه در یگان موضوع. سلام тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Якта лайк монен ҳатман, як хабари хуб ба маълумоти шумо мерасонем дар мавзӯи гирифтани виза. Аз тарафи шуморам як дастгирӣ шава, ягон кори ганда нестай. Ҳамин нафарҳое ки мара айни ҳол тамошо кардастен, шумода 70 дона падарка тайёр кардаем. Комментарияи ҳамин видеода номери WhatsApp закрепит кардагия. Ҳамун номера сохранит кунен ва дар WhatsAppаш салом нависонен. Ҳамаи информация барои шумо мерава. Дастгирӣ хуб шава. Хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Турсия дар шаҳри Душанбе маркази дархости раводид кушода кард. Чхеле ки медонен Турсия барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол виза ҷорӣ кардагие ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои ба Турсия сафар кардан бояд ки виза дастрас бикунанд. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон дархостҳо барои гирифтани виза аз 5 август дар маркази дархости раводид қабул карда мешавад. Дар ин бора сафорати Туркия дар ҷумҳурии Тоҷикистон хабар додааст. яъне ки шурӯъ карда аз 5 август кору фаъолияти худша оғоз мекунад. Дар ҳамин ҳол зикр карда мешавад ки дигар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон имина ба посолствои Турсия рафта муроҷиат намекунанд барои гирифтани виза ва сафар кардан ба Турсия. барои дархости раводид аз қабл таъиноти вақт барои вохӯрӣ шарт нест, зикр мекунад сафорати Турсия. дархостҳо барои раводидро метавонед дар давоми соатҳои кории муайяншуда пешниҳод намоед. дар ҳоли ҳозир нафароне ки барои санаи 5 августи соли 2024 ва баъдтар аз он таъиноти вақт барои вохӯрӣ доранд, метавонанд ба маркази дархости раводид бо ҳуҷҷатҳои омода кардаашон бидуни таъиноти вақт барои вохӯрӣ аз санаи 5 августи соли 2024 муроҷиат намоянд. рӯзҳои корӣ марказе ки виза метиҳад аз рӯзи душанбе то ҷумъа мебошад. соатҳои корӣ бошад ҳар рӯза аз соати 9:00 то соати 17:00 мебошад. суроғае ки шумо метавонед бирен визаи Турсияро дастрас бикунед дар шаҳри Душанбе маркази тиҷоратии Сазидания бинои Б ошёнаи 2. ана ҳаминҷа рафта муроҷиат мекунед ва визаи Турсияро дастрас мекунед. яъне ки бинои Сазидания бисёри нафаратон медонед тарафи скори балница мебошад. нафарҳое ки мехоҳанд визаи кӯтоҳмуддат дастрас бикунанд нархаш $60 мебошад ва нафарҳое ки мехоҳанд визаи дарозмуддат дастрас бикунанд барои ба Турсия сафар кардан нархаш $190 муқаррар шудагиаст. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, нафарҳое ки нафаҳмида бошед агар як бори дигар видеоро тамошо кунед, пурра информация додагӣ ҳастем. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат тамошо кунед ва агар ки шумо бихоҳед дар шаҳри Москва дистансиони дарс бихонед, мисол касое ки кор мекунед ва наметавонед рафта ягон ҷо дохил шуда, дар ин ҳами рақамҳо бинависонед WhatsAppда студентский билеттон тайёр мекунад ва шумо дистансиони дарс официали мехонед. онлайн программаҳо ҳастанд, бо тариқи интернет дарс мехонед. ҷону ҷигар нависондай. савол: ягон хабар нест барои зиндониё переводшон мекунанд намекунанд аз Россия ба Тоҷикистон? не, ягон информация дар ин мавзӯъ нестай. Карам Шамсов нависондай. ассалому алайкум. гуфтен аз Питеру Москва одамоне ҳастанд ки ба границаи Қазоқистон мебаранд. алон мо дар Доғистон ҳастем. аз Доғистон ягон шиносоятон ҳаст ки ба граница барам. ҳамин нафаре ки мо қатиш ҳамкорӣ мекунем барои границаи Қазоқистон бурдан танҳо аз шаҳри Питер мебара ва аз шаҳри Москва мебара. дигар шаҳроша ба фикрам ки не надорам. хеле як кас нависонда: ассалому алайкум ака, ман студент будам, академически гирифтагиам, яксола ягон проблема мекунам. дар чӣ мавзӯъ дар назар дорӣ проблема? мисол ту қонунӣ рафта академически отпуск гирифта бошӣ, ягон мушкилӣ намешавад дар ягон мавзӯъ. як кас нависондаи Сорбон аҳамият нате, ӯ як хел беақлора, раҳмат ба падару модару. мо аҳамият наметиҳем. ҳар касе ки сухани бад менависад, ҳар касе ки дашном мекунад, значит вай ҳамон қадар фаҳмиш дора, ҳамон қадар мафкура дора. як кас нависондаи салом бародар Сорбон, чӣ хел бо шумо ҳамсӯҳбат шавем. ягон савол доштагӣ бошӣ, дар ҳамин комментария саволта бинавис ва ҷавоб мегардонем. як кас нависонда: ассалому алайкум ака, мара Россия депортатсия карданд.
ман метавонам фамилия имя дига кунам. Брам Россия. Як савед медодем. Ман мехоҳам Россия бурам. ба шумо савед медодем ки ному фамилия иваз карда бо роҳи ғайриқонунӣ ба Россия ворид нашавед. Чунки огаҳ мешаванд, боз мушкилитон вазминтар мешавад. Як кас нависонда ассалому алайкум ака. мо документ надорем. Бачам гражданинай. Мора депорт мекунанд. Ай ҳисоби кӯдак ҳуй карда метонем. шумо ай ҳисоби кӯдактон метонед ки тезтар паспорти российскиро бигиред. лекин ӯ маънои ира надорад ки фарзанди шумо паспорти российский дорад ва шумо дар уҷа бедокумент мегардед. новобаста аз рӯе ки аз аҳли оила касе ки гражданство дорад, гражданство надоштагиҳо ҳатман ҳуҷҷатҳои лозимиро бояд барои хичон бикунанд. Содиқҷон нависондай. Салом ака. Ман 3 сол бедокумент будам. Агар сентябр дар бирам Тоҷикистон 2 ҳафта бесту метавонам боз омада ба Россия. Илтимос ака ҷавоб диҳед. вақте ки шумо 3 сол бедокумент гаштагӣ ҳастед ва аз Россия берун биромаданӣ мешен, вероятности шуморо запрет кардан зиёдтар мебошад. чунки бисёри ҳолатҳое ҳастанд ки дар таможни контрол вақти гузаштан мигратсиони картаи шуморо мисол нигоҳ мекунанд ки чӣ қайд кардагиае ё ки мигратсиони картаро надошта бошед. агар вақти паспорттонро печат задан аз шумо яки мигратсиони карта пешниҳод мекунанд ё ки регистратсия ё ки патент. ҳамин чизоро пешниҳод ки кардан натонем, шуморо бигем 99% вероятностае ки запрет на въезд бикунанд ва равонтон бикунанд. ба ҳамин хотир ин нозукиҳоро хуб ба назар бигиред. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.